Porter navbati vagon 2013 avtomat 990 0019 CRD 133 115,000 تومان savdo мешавад. Ҳозир мана мизоҷо дидосиян ҳангоми дида шудан даруноша нишон метем морди нав кади то вая дигар ҷош нишон дода истин хайр мизоҷон мӯл сухан кисян салонша сони ахир ба нишон метем рафтем балонои пеш мана протекторш топа този нахпанав маълум бошад мана ҳама дандонош маълум мана топа този зӯр балонои пеш топа тоза намудои обшивка нагуфта намонем ранг шудаги не рангаш радной аз они худаш мани намудои торпеда потолоку тоза ҳамаш спальникаш ҳаст намудои сидени мана намудои сидени ҳозир авсонам нишон медиҳем балонои пуштиша мана протекторош ҳамаш този наҳпана балони пеши пуш 15-12 боя бо мегӯем агар ки масалан бисёри одамо размерош ҳам гӯито мегӯем мана балони пуш ҳама вақт 12 ё 13 балони пеш 15 меша намудои пушт бортош нав балонои пушт яшикчаш мана яшикчи ини электромобила киштаги ини портери электроника якистаги лекин на самом деле халаш автомат намудои обшивка ду электропакет центрозамок блокатори ойнаҳо ҳаст инҷа пробег 64,000 та нишон додааст мультирул анҷи кондитсионер ҳаст обогрев сидений обогрев боковинка ҳаст скорост хеле ки гуфтим автомат мани бирка бояд бо маълумота такрор кунем 2013 автомат вагони 990 0019 CRD 133 115,000 бо савдо мешавад метавонед зан задани савдо кунед гиред